тамошобини залкаш мо пайхас бурдед ки имрӯз меҳмони навбатӣ бароме варзиши қавитан ки аст? Салом алейкум. О, ассалому алейкум. Шумо назми? Чикари шумо? Тинҷи саломат бошед, ташаккур. Чиз жеста буд. Аз удаш баромадам. Аз удаш ҳоло набаромадед. Ман як хислат дорам. Ҳар боре ки бо бозингаре ки камтар ноҷо муроҷиат мекунад бо довар, ҳар вақт дасти ман дар киссаи роста меистад. Барои чӣ? Барои он ки аз рӯи рафтори ҳамун бозингар ё ҳамун вай маълум аст ки ноҳурматона, яъне нисбати довар ё ки мана шумо нисбати флаг, яъне ёрдамчии довар, сардовар, ассистент ҳамин бо флаг кор мекунад ки нотуғри шумо жест кардед. Барои ҳамин, барои шумо корра ёд гирифтан корти зад, агар ки бисёр килашид баъд аз он корти стод медед. Яке ҳозираш ба корти зад бас. Лекин бо шумо кор мекунем ва шуморо довар тайёр мекунем. Ташаккури зиёд. Саломат бошед тамошобинини азиз. Меҳмони навбатӣ бароме варзиши қавитан, устоди дараҷаи байналмилалӣ ва рефери фифа Раҳмон Муртазоев моро ҳамроҳӣ мекунанд. Раҳмон Муртазоев довари дараҷаи байналмилалӣ ва рефери фифа оид ба футбол 9 апрели соли 1962 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Кафедраи футболи донишгоҳи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистонро хатм намудааст. Аз соли 1991 фаъолияти доварияшро шурӯъ карда, соли 1993 ба ҳайси сардовари Лигаи олии футболи Тоҷикистон амал намуда, 1 январи соли 1995 сардовар, яъне рефери фифа таъин гардидааст. 5 маротиба беҳтарин довари сол дар Лигаи олии футболи Тоҷикистон эътироф гардидааст. Оиладор, соҳиби 5 фарзанд. Вақте ки туп аз майдон берун мебарад, кӯмакдовари якум, кӯмакдовари дуюм аз тарафи ҳукумат, вақте ки туп ки баромад, ҳама вақт кӯмакдовар дар саҳти вай ҳаст, баъд аз ки туп ки баромад мебардоранд. Яъне ки туп баромад. Ва баъд аз он ҳамон ҳолат ба дарвозабон тупро гирифта ба вратарски плошади 5 метри худ монда ба бозӣ медорад. Ин яке аз аломатҳои жести кӯмакдовар. Саломат бошед. Ташаккур. Дигар дар ҳолати бозӣ аз тарафи якум кӯмакдовар туп мебарад барои бозӣ дар овардани аут. Дар ин ҳолат кӯмакдовар мебардорад, мисол баъд аз он ба дасти чап гузаронда, яъне дастаи соҳиби хона, соҳиби майдон тупро ба бозӣ медорад. Аз пушти сар партофта аут, яъне мегӯем мебарад. Агар ки ин тараф шавад, яъне парчамро ба ин даст гирифта, жест карда нишон медиҳад ки ин. Барои ҳамин ҳарчи ба худ равиши кору хусусияти ваи худ дорад. Ё ки дар вақти бозӣ рафта истодааст, кӯмакдовар парчам дар даст, дар ҳаракат аст. Хоҳем нахоҳем ҳама вақт ҳаракат аст. Ҳаракат. Вақте ки даруни ин тараф кишид, парчам ин даст. Вақте ки туп он тарафи майдон рафтааст, кӯмакдовар то ҳаракат кардааст, ба дасти рост гирифта, яъне ҳама вақт парчам тарафи майдон бояд бошад, не ки аз майдон меравад. Барои ҳамин вақте ки ногон агар атака шавад, офсайд гӯям асла хубтар аст, ҳамон ҳолат ба парчам ба дасти чап, вақте ки офсайд ки шуд мебардоред, яъне офсайд. ҳамон ҳолат ба бозингар дар кадом ҳолати майдон буд. Агар дар мобайн бошад, агар дар он ҳолати кунҷ бошад, яъне ин хел офсайд, яъне бол. Агар дар ҳолате ки бозӣ офсайд дар наздики шумо бошад, яъне флагро бардошта нишон медиҳед. ин ҳолатҳои яке. бори дигар тамошобинини азиз ёдовар мешавем ки Раҳмон Муртазоев сардори иншоотҳои варзишӣ Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон ва устоди дараҷаи байналмилалӣ, инчунин рефери фифа доир ба футбол мебошанд. Аз ҳамин хотир тамошобинини азиз
барномаи қавитанро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. тамринҳои ҷолиби барномаи варши қавитан моро дар пеш интизоранд. хуб, каме баданро гарм мекунем. аз соли 1991 то ин ҷониб ба ҳайси сардовари футбол фаъолият мекунед? ҳам довар будам ва ҳам сармураббӣ будам. командаи ман дар чемпионати шаҳри Душанбе бозӣ мекард, дар мусобиқаҳои шаҳрӣ бозӣ мекард. ман худам доварӣ дар лигаи олӣ ва якум лигаи чемпионати Тоҷикистон доварӣ мекардам ва ҳамзамон дигар мусобиқаҳои шаҳриро ҳам доварӣ мекардам. дар ҳақиқат вақте ки аз соли 92 аз дуюм давр, дуюм круг гӯем, ман доварии худро дар лигаи олӣ якум лига сар кардам. доварии худро ҳамчун довар аз соли 1993 ман аллакай қобилияти худро нишон дода сардовар шудам. аз ҳамун сол, аз соли 1993 сардовар то бозии хайрихуш кардани худ, яъне 2013 чӣ хеле мегуфтем ки прошальный матч, то ҳамун вақта ман сардовар будам. соли 1994 6 сардовар ва 6 кӯмакдоварро Федератсияи футболи Тоҷикистон, вақте ки соли 94 мо аъзои Федератсияи футболи ҷаҳон шудем, дар ҳамон ҳолат аз Федератсияи футболи ҷаҳонӣ мактуб омад ки 6 сардовару 6 кӯмакдовар пешниҳод кунед барои ояндаи доварии падигиди FIFA Африка. Федератсияи футболи Тоҷикистон пешниҳод кардан ҳамун соли аввал, соли 95 ман ҳамчун ассистент будам, яъне кӯмакдовар, ва аз соли 96 сардовари футболи FIFA шудам, яъне рефери FIFA. анакунун ба хотири сардовар шуданатон каме суратро тез мекунем, чунки шумо рефери FIFA. ҳозир акнун суратро агар метавонед оҳиста-оҳиста, бале. ҳама вақт пеш аз бадангармкунӣ аз давидани оҳиста машқ кардан дар 15 дақиқа вақт мо ба худ ҷудо мекардем барои бадана гарм кардан. вақте ки бадан ки доваро бадани худро нағз ки гарм кардан, дар вақти бозии давидан мушкил нест. на инҷа дар мекуна, на растижени мишмеши, яъне ки бадан хеле хуб, барое ки довар аз футболист бисёр медавад. довар аз футболист, бале, футболист защитник тупро мезанад ба нападаиши, а довар бояд ҳаракати тезқади дар ҳамун назди туп бошад. расстояни байни довару туп ҳамагӣ 15 метр. агар 15-10 метр бошад, барои довар ин як мушкиле нест. тамомича агар 30-40 метр дер бошӣ, хатогӣ ба роҳ дода мумкин. Раҳмон Муртазоев бисёр одами шахси шух ҳастанд, дар ҷаҳони ҳатто футбол довариашон шухӣ мекунанд. месазад ки анамун лаҳзаҳои шухиятонро як бор ёдовар мешудед барои мо ва мо баъд мегузаштем ба тамрини аввали барномаи варши қавитан. дар вақти доварӣ дар футболи тоҷик рости гап лақаби маро шамол аст. дар вақти бозӣ ягон бозигар агар хатоӣ кунад, аз рӯи нуқтаи назари ман хатогиш камтар дағалон аст, давида шамол ба давида меомадам, дастам сини киса мебурдам, миҷа биё ту чӣ боз кардести, сирд мекунам, шуд акай шамол, акай раҳмон, акай шо не дига дастам мекунам. баъд аз он бо мебинам ки бо дуюм кардам, медавам ба сараш сиёсат карда ки ӯ давида мебинам, акама ягон чӣ накардам, акай шамол, акай раҳмон, ман чӣ накардам. сазад бозгаш дар майдон берун мекунусим. мере онҷа мешини пеш тренер да гуфта, ҳамин хел сиёсату ҳамин хел аё буд. тамошобини азиз, тамрини аввали барномаи варши қавитан ҳамроҳи Раҳмон Муртазоев, довари дараҷаи байна ба футбол, рефери FIFA. ҳозир агар ман ягон ҳаракати ноҷо кунам, шояд устод корти сур ва корти зард ё масалан куштак кашида шояд маро канор кунанд. аз ҳамин хотир ҳозир мо чӣ кор мекунем? ду тамрин, яъне обутоби баданро шурӯъ мекунем, баъдан мегузарем ҳамин гантелое ки шумо мебинед. тамрини аввалро шурӯъ мекунем. устод ягон корти сурх ки ба самти ман барои корти сурх уже худатон талаб кард. вақте ки бозингаре ки дар дуи майдон бисёр ки гав зад, бисёр ки бо довар баҳсу мунозибат кард, сардовар маҷбур мешавад ки бозиро ҳолате ки корти зард додан ба
ба шумо корти зард илтимос зард майли ин якум аст ки ба ман кор намекунад зард дисциплина должно быть дигар намемонем суд хам мекунем пурра бале дар ин ҳолат метавонем бале шинем ба зону бале бале истем самти чап бале устод меравем таъм бадана гарм мекунем рости гап шукри истиқлолият ки раҳмат ба падари бузургмон президентамон ҷаноби олӣ асосгорои сулҳи ваҳдат ин шукри истиқлолияту мани тинҷи амония бинеду ин як мана мисол гем ба наздики президенти республикаи ӯзбекистон шавкат мирзиёев омадан ин хурсандию ин хештаврии акадодария бинед ман ҳатто аз хурсандӣ ба худо оби дидам баромад вақти суханони ино гӯш кардам вақте ки ин рақсу бозии санъаткории тоҷики ӯзбека дидам барои ҳамин сад ҳазор шукр имрӯз барои доваро ягон мушкиле нест умуман тамоман ягон мушкиле нест бе маъмуният корти сур наметиҳед корти сур дар вақти корти сур зард пеналти аз рӯи қонуни правилни футбол ҳаст буд мемонад тамрини аввали бароме варши қавитан қоматро рост мекунем анами хел гантело бо худ меистем дар ҳолати масалан каме нишаста як нигоҳ кунед дӯстон нигоҳ кунед як аз ҷой мехезем як аз ҷой мехезем як аз ҷой мехезем беҳтарин ду беҳтарин се беҳтарин чор беҳтарин панҷ беҳтарин шаш боз ҳафт акнун тамошо кунед аз он хотире ки устод бо тахаллуси шамол бисёр машҳур ки ҳастанд мо чӣ кор мекунем гурсҳоро иваз мекунем ки мабодо устод корти сурх ё зардро ба ман чӣ кор кунанд бештар кунем ин барномаи варзиши қавитан аст санҷиши устувори бадани ана ҳамин чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ аст ки имрӯз устод ҳамроҳи мо тамрин карда истоданд ман гурзамро ба шумо мегузорам сар шид бо ҳамин аку барои магарам корти сурх тем хабиёма устода чизи сабука шумо гиряду вазбина манда ман кори худамро кардам кори сурхро гирифтам немоҷа тамом шумо наказаниатонро гирифтед лекин кори хуб кардед ман қабул гантели вазмиро мегирам мегиред ҷигар меравем фоида дорад дар ин сини сол фоида дорад шумо бояд шумо ана ҳамон маҳарот малукати худро нишон метиҳед озир ягон проблема нест як ду се мерав як беҳтарин ду се чор панҷ яктои дигар шаш яктои дигар ҳафт ба фикрам яктои дигар бас аз ин чизо ман ба проблема нест ино тамошо кунед вазмин доштанд ман аввал ба худам вазминтар гирифтам ба устод каме сабуктар лекин мо дар ҷараён иваз кардем ва тамринро шурӯъ кардем хуб ман мехостам доир ба дастовардҳои шумо ки шумо 5 маротиба довари сол яъне беҳтарин довар дар лигаи олии ҷумҳурии тоҷикистон эътироф эълон шудаед ин ҳам бошад аз заҳмату меҳнати пайвастагии шумо аст ки мушарраф гардидед доир ба ҳамин дастовардҳои худатон ки 5 маротиба довари сол эълон гардид якаву ягона падар дар рӯйхати фифа федератсияи футболи ҷаҳон 214 мумкин 214 давлат аст ҳамаи ино аъзои фифа ҳастанд якумин падар якумин одаме ки падар бо фарзандои худ чанд бор доварӣ ва бозии охирони худро бозии хайрихуши яъне прашани матчи худро ман бо писаро кардам бо писаро писари калоним якум кӯмакдовар писари дуюм кӯмакдовар ва писари сеюмам довари эҳтиётӣ ва дар премер лигаи давлати худ яъне чемпионати худ якаву ягона падар буданд падарое ки як писар доранд ду писар доварӣ карданд лекин бо се писари худ ва падар сарда ин рекорди гиннеси футболи фифа ба даромадам ва аз федератсияи футболи ҷаҳон мактуб омад ки раҳмат барои коратон барои тарбия кардаи ояндаи футболи давлати худ ва фифа барое ки довари писарои ман ҳам дар листи фифа ҳамчун довар балтидагианд ва бефоида намегӯям ки шамол да ҳамин сини солум экзамени фитнеси фифаро айёша зур медаҳидам
бефоида шамол нестем, шамол карда медаҳед. Яке ҳамин савола бисёр одамо мегӯяд ки акай Раҳмон ҳамин шамол бари исм меда ис чанд солаи мегӯ чанд меги ҳай мега мумкин ай 40 то 45 ҳай забон булбуле что шумо на ба 18 қадам задед. қабул Саломат бош. соли дигар 60 солаги ҳам қайд кунем не ки худ ман 60 сола ҳис наметунам. мегзарем ба тамрин баромеварши қавитан. дар ҷараён дидам ки устод ҷасур аст, чолуктар аст ва каме тамринҳои оддитар гузошта. лекин аз хотире ки ғайрати тавоноии хубтар доранд, тамринҳоро чӣ кор мекунем? мураккабтар ва мушкилтар мекунем. дар ин сину сол ман бовари комил дорам ки аз удаи тамринҳо устод мебароем. шумо мода ҳастед, чӣ кор мекунем ҳозирон? анамо ҳаракате ки кардед шумо илова мекунем. Масалан, метавонем пойҳоро як барем, метавонем масалан пойҳоро дароз кунем. баъдан чӣ кор кунем? баъдан оҳиста самти пеш омада пойро монда 10 маротиба ба зану қад нишаста бо як пой аз ҷой мехезем. шумо мода аст? бо ҳисоб 1 2 3 боз як маротибаи дигар. аҳсан ба шумо. 3 боз як маротибаи дигар. умуман 4 беҳтарин. боз як бор дигар. акнун пойро каме ин вақтиб мегузорем. пой ростро ба болояш гузошта, пой чапро ба самти пеш ба зану қад нишаста аз ҷой бармехезем. меравем. 2 3 5 6 7 8 9 10. медонед чӣ баъзе ҷавонҳо ин амалро ҷо карда наметавонанд. дар мадди аввал бисёр оддӣ метобад, лекин мушкил аст ҷаҳидан ва бо як пой масалан бо як зону пойро бардоштан масалан пурра ба зону қад нишаста ва аз ҷой хистан ин корро ҳар кас карда наметавонад. беҳтарин аст вақте ки футбол оғоз мегардад ҳама таваҷҷӯҳ ба ҳамон ситораҳои варзиши футбол мегардад. ба Криштиану Роналду, ба Лионел Месси, Ибрагимович, дигар ситораҳои варзиши футбол. лекин маҳорати варзиши сардоварони футбол паси парда мемонад. барои чӣ? чаро ана ҳамон ҳаракате ки сардоварон доранд, ман фикр мекунам ки баробаре шояд аз варзишгарон зиёд тамрин доранд. дар ҳақиқат доваро нисбати футболбозон ҳаракату маҳорату қобилияти ино беҳад зиёд аст, хусусан аз ҷиҳати правилни позитсияро давидан. доваро паси парда нестанд. доваро ҳамон ҳолате ки вақти корти сурх метиҳанд, мисол ба бозингар ягон гапи ва ё ягон хатогӣ сахт карда ҳамон бозингарро лад мекунад, ба бозингар вақте ки корти сурхи дод ку, баъде ки вақти корти сурх додем ку бо бозингар ҳамон ҳолат паси парда нест довар. тамоми 100 000 одаме ки 70 000 одам аст, 40 000 одам ҳамон варзишгоҳ чанд ки одам мебарад, ҳамон ҳолат ба довар не ки паси парда, довар яке пешсаф, яъне корти сурх дод ба Роналдо ва мисол ба Месси ё ба дигар бозингар, ё ки гирем ба бозингарои мана дар чемпионати Тоҷикистон бозингарои номӣ дорем ки мисол Нуриддин Давро ё дигарро агар вай кунанд паси дорем, ё ки 11 метра тем агар 11 метра тем ягон хел паси парда нест. ягон бозингари машҳур метавонад дар ҷараёни бозӣ ба шумо таъсир расонад. масалан бо ҳамон шукӯҳу шаҳоматаш, бо ҳамон обрӯяш масалан ба шумо таъсир расонаду шумо масалан корти сурхро бароред, дарҳол андохта корти задро бароред. ин ҳолатҳо шуд буд, монданашам мумкин. довар нисбати ҳамон бозингари номдор каме андеша мекунад. ҳатто буд ки Роналдо омада ба сари довар ҳамин сари худро сини довар сиёсат кард пеш, яъне неспортивни поведение, ё ки Месси омада ба сари довар мегӯяд. ман дидам ки доваре ки бо кори рафтори ҳамин бозингарои номӣ ва ҳақ дошт бояд красный тиҳад, ҳақ дошт, лекин рӯи хотири ному
насаби ов рӯи дониста корти зард буд. манзури ман ҳамин буд ки сардовар танҳо сардоваре метавонад одилона баҳо гузорад он доваре аст ки ба умқи масъала, яъне ана ҳамун шукӯҳу шаҳомати ситораи варзишгарро мефаҳмад, дарк мекунад ва масалан корти сурх намедиҳад. хоб дар мавриди доварон, ситораҳои довароне ки имрӯз дар лигаи қаҳрамонҳои аврупо, лигаи қаҳрамонҳои осиё хусусияти хоси ан ҳамин лигаи аврупоро каме ба мо шаҳр диҳеду. дар арафаи чемпионати Европа дар тамоми шаҳру давлатҳои Европа гузаштаи рӯза ҳамчун Россия дар шаҳри Санкт-Петербург дар ҳақиқат ман рости гап бозиҳоро тамошо карда истодам ва хусусан ман аҳамият ба доваро додам, хусусан сардоваро чӣ хел доварӣ доранд, чӣ хел яъне ҷои худ, позитсияи худро чӣ хел гирифта ва чӣ хел жестҳо ва дар кадом ҳолатҳо корти зард, корти сур ё заметра мекард нигоҳ карда истодам. Барои чӣ? Барое ки худам ҳаст имрӯз дар чемпионати Тоҷикистон лигаи олӣ ва якум лига нозир ҳастам. барои ҳамин он чизҳоро нигоҳ карда имрӯза талаботи футболи доварои регламенту правила нигоҳ карда ба худ овардам ки ба доварои ҷавонони худ Тоҷикистон аз ҳамун кору рафтори қобилияти онҳо дида ба онҳо насиҳат мекунем, роҳи кора ётем ки имрӯз доварои футболи Тоҷикистон бисёр доварои ёш ҳастанд, бисёр доварои чӣ хеле гӯем донишашон хуб ҳаст, аз ҷиҳати дониш, аз ҷаҳондида, аз ҷиҳати практика. имрӯз мо доварои хуб дорем ки дар лигаи Афека, дар кубоки Афека, бозиҳои Афека ва фифа зборниҳои доварӣ доранд ва мо фахр мекунем. пеш мо довар будем, лицензия буд, специальный лимит буд, яъне лимит то 45 сола буд. Калина вақте ки 45 сола шуд, фифа 3 бор конгресси доваронро ҷамъ кард ки ҳамин синни соли 45 истаду калина иҷозат ям калина доварӣ кунад. ба хулосае омадан ки низамиён нету Раҳмон Муртазои калина ё Равшан Ирматов ё дигарон не қонун ҳами хемон 45 як 4 сол 5 сол пеш як 5 сол пеш ҳамин лимита гирифтанд. мо дар синни 45 солагӣ аз листи фифа ҳамчун сардовар бо обрӯи баланд буромада рафтем. Калина, мисолги ман ва дигар доваро Абраҳим Бобоев, дигар доварои номии футболи тоҷик ба умри 45 рафтем, лекин ман дар ҳамин синни соли худ дар чемпионати худ то 52 солагӣ доварӣ кардам. лекин имрӯз ин лимита гирифтан, яъне гуфтанд ки кадом доваре ки қобилияташ ҳаст, экзамени давидани фитнес тесташ супорида ки тонад, марҳамат худ 60 бадаро доварӣ кунад. 60 ба ман савол метавонанд ки лимита гирифтан, намебиҳӣ бо шамол кунӣ. соли 2013 корнамои худро ба анҷом расониданд ва имрӯз айни ҳол бошад ба ҷавонон ва наврасон барои бозам таҷрибаро хубтар, малакаву маҳоратро хубтар кардан кӯмак мерасонанд, то ки ҷавонон бозии хуб кунанд ва ҷумҳурии Тоҷикистонро доварӣ хуб кунанд ва дар расаи байналмилалӣ яъне ҳимоят намоянд, эътироф кунанд. ташаккури зиёд бори дигар ба шумо ки дар барномаи варзиши қавитан ширкат варзидед ва ёдовар мешавем ки ҳар иштирокчие ки дар барномаи варзиши қавитан ширкат меварзад аз тарафи марказҳои савдои ёвар ба шумо пешкаш мегардонем. саломат бошед, раҳмат.